Зинак ҷон, о Зинак ҷон. Лаббай, мардак э ҷон. Я чой биёр, ки ҳалқим қоқ шиде. Я чой биёр, тез ку, чой, чой биёр. Уф. Биё, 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 ки Пишку, ҳалқим қоқ мардак. шиде. Э, я чой даки киштим, е. Чо кадасти, мардак? Вой, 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 охи барои бегамон ҳезу майда кидасам. Бега гаршиду хомереме. Мардак, бегаҳрамону ӯ бачара чӣ хеле мекунед? Чӣ хеле мекунем шубо? Охи, ӯра зан додан дар кор. А, зан, рост мегӣ, рост мегӣ, ман дар ҳамин фикр ҳастум. Мардак, охи ӯ бачаи айма изо мекаша, шумо қатиша суҳбат кунед. Майли, и қарзи падарияй, ман худам ирӯзон метум, фаҳмидӣ? Шид, э Зинак ҷон, ина бачимонам омад, худаш давида када омад. Воҳ, бачи маро нигоҳ, худ рем боя, э нигоҳ ка, и прыжок би, и баландиро би. Биё, бачам, биё, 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 бачам. Майли, хай, мардак, бифаҳмониш, ман рафтам. Майли, майли, баро, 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 ақфои коркборо чӣ мефаҳмонимша? Ошаҷон, чӣ хел? Соз, тинч, саломатиё хуб? Ошаҷон, чӣ хелӣ? Сози, бачам? Меша, ота, худат созӣ, тинҷи, хубӣ? Меша, меша. Мегум, чӣ коре кадестӣ? Бачам, ҳамин ҳезумукора ки майда кардесам, бега алов охи. А, созай, созай, иам фикри хубай, ота. А, бачам. Биши, ота. Ё бисмилла, бачаме. Мегум, ки ака, ҳами очитам пир шидай. Хай. Дига акаи дия ёрдамчӣ дар корай, бачам. Ин ҳами худам чанда дуромди, бачам? 27-да. Ина 27. Ваҳ, мо 27 фарзанд доштум, э бачам. Бачаме, ҳами мегум, ҳами туро овод кунум. Ака, қарзи падари нан ман, бачам. Охи, ҳами гапа барвақт набегӣ, фикри хуб ку. Бачаме, бачиҷон, ягонта ҳастай ҳами ҷода? О, ҳастай. Кияй, бачам, кияй, бачам? О, унаму дарвозаи кабутай ку. Дарвозаи кабут, медонам, медонам, хони ҷанги қул. О, анаму хона, духтари анаму ҷанги қул. Духтари ҷанги қул ҳаму. Анаму чӣ қадр духтари зурай, ота. Бачам, вай намеша, намеша, бачам. Чуа намеша, охи? Духтари хушрӯи ҳами деҳа ҳамуай. Бачам, я чӣ мегум, ҳами очат нафаҳма. Вақташда, вақтҳои ёшида ма қати очаш мегаштум. Вай хаҳартай, вай намеша, ягон дига буко. Во, ягон дига нестай, бачам? Охи, ай гузари бологӣ духтари Қулмаҳмад, э, ваям духтари хушрӯайда. Духтари Қулмаҳмад я расти болоя? О, инами як гузар болоай кота. Бачаме, ҳами я чӣ мегум, очат нафаҳма, вақти ёшишда қати очаш ма мегаштум. Э, ота. Хеле наку, хаҳарат инсон меша, бача. Хеле накуду, ҳеҷ вақт хеле наку. Майли, хай, ишам майли. Дига одам неёфти наки бошам? Ёфтум, я тай дига ёфтум, майли, хай, ишам. Вашкай, бачам, вашкай? Духтари магазинчиай ку. Хеле ай, бачам? Ака, оташа намедонам, намешиносам, неке бовар ки, хушрӯай да, охи. Номи оташа намедонӣ? Номи оташа намедонам. Номи очашам намедонӣ? Номи очаша медонам. Чиай, бачам? Номи очаш чӣ буд? Азиза. Азиза. Бачаме, ин ҳамин магазинчиро мегӣ? Ин ҳамин магазинчи пеши мактаб дай ку хонашон. Бачаме, я чӣ мегум, ҳамо очат нафаҳма, Хай. ваям хоҳарат меша, бачам. Вақтҳои ёшиду қати очаш гаштигӣ будум, бачам. Э, биё, моно, ба худо, бе, биё, моне. Э, моне. Куҷо рафти? Э, бес, э, бача. Биё, моне, ами. Чо кардӣ, бачам? Бестак, бачам. Чӣ хел чо кардӣ? Намо отам мега, ки занат метум, занат метум, занат метум. Рост мега, охи, зан бигӣ. Хай, зан ки бигирам, чӣ ба оно духтари ҷанги қила мегум, мега, ки очат нафаҳма, вай хоҳарат мешава. Духтари магазинчира мегум, мега, очат нафаҳма, хоҳарат мешава. Кадомеша ки, бачам, дилат мекаша, бигӣ. Чӣ хел? Я чӣ мегум? Хай. Отат нафаҳма. Чӣ? Турам ай отат шидагӣ нестӣ. Чӣ? Гӯш кизана, медоня, бояд ҳамиш бача шава, медоня, чор духтар дорем, ҳамиш бача. Агар ҳамиш ки бача нашид, тамом. Охи, Ман зан мардак. мегирам. А, Фарзанд доди худой, чо кунам? Мада фарқ надора, ҳамиш бояд бача шава, фаҳмидӣ? Духтур, э, духтур. Эй, ёрдам дед, ёрдам дед. Тоқат кун, тоқат кун, занакҷон, тоқат кун, тоқат кун. Тоқат кун. О, қариб, қариб омад, қариб омад, қариб омад, занакҷон, тоқат кун, тоқат кун. Бача, занакҷон, бача, бача, бача. Ба шумо мумкин нест. Мумкин нест? Занакҷон, бача, бача, бача. Бача. Ай. Я бача шава. Я худо бача шава. Э, туе мекунам ки, туе мекунам ки ягон одам кардагӣ намошад. Я худо бача шава. Э, бовар ки чор духтар, як бача шава. Э, э, гили сари саба. Ой, як бача шава. Ан гирака, гирака, бача бурома, бача бурома, бача бурома. Шуморо табрик мекунам. Раҳмат, бача шид, бача шид, бача. Духтар дошт. Чӣ? Духтар дошт. Бо духтар. Бале. Бо духтара? Бале, бале. Ҳа, муборак шавад, дударҷон. Раҳмат, ака, раҳмат. Чӣ таби насрини? Духтарча чи духтарча? Бояд шумо ҳаҳака хандидан гире, хурсанд бошем. Эй, ака, дар хона чор духтар дорам, ака. Гуфтам ҳамеш бача шава ки ҳамешам духтар шава. Ҳеҷ гап не, кори худованд аст. Соли мешавад, шумо ҷавон ҳастед. Ака, ака, вақте ки ман гузаштам, ки мера болои гури мудоят мехонам? Кори худованд аст. Зиқ шидам, ака. Лекин додарам як роҳ дорад. Чӣ роҳ дорад, ака? Чӣ роҳ дорад? Роҳаш ҳамин ки камтарак пул боша, корот ҳалак. Чӣ хел, ака? Медони, додар, чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор мекунам, ака? 100 сомати духтарам қатъи бача алиш мекунам. 100 сомон метавон то духтара қатъи бача алиш мекунӣ? Ана меёрам. Духтара бачаро мегири, меёри, надаметӣ. Ҳамин хел? Ана мехел. Меша? Меша, чӣ ба намеша? Гап нест, ака. Меша. Ман розӣ, ака? Розиам. Ака. Ина маҳ, ака. Биги ош шава, ака, ош. Бачара биёр, бачара биёр, ака. Ман 100 сум гуфтам, и 300 сомон барои чӣ? Ака, 100 сум гуфтӣ барои бачара алиш кардан, а? Духтара метавӣ, бача мегирам. Ҳамин 200 суми дигашам, ака, бигию, ҳамун очашам алиш кун. Ота? Эй, ота! Ота! Эй, ота! А бачам, чӣ гап, чӣ гап? Ота, муаллима бо пул гуфт. Э, безор кардам муаллимаи шумо. Бо пул гуфт, бо гуфт. Чанд сом Як гуфт? сомон биё, гуфт, як сом. Як сомон? О. Гӯш кун, бачам. Ба ту пули коғазӣ диҳам ё тангагӣ? Чӣ хеле, ота? Мегӯм, пули коғазӣ диҳам ё тангагӣ? Ота? Ҳа, писарам. Ҳамин тангара дар ҳамин коғаз печонда будем ки бояд ки нағалта. Ҳа, бачам? Ҷойта? Я бери бирам, ота. Эй, дар ин синну сол расидай, эй, ягон духтара биё, телефонша бигӣ, сари тира дута кадан дар кор. Сарма? Ҳо, ту медони, як биё, як духтари хушрӯчаша биё, бохам телефонша бигӣ. Чиша бигиру? Телефонша, ҳами ягон духтари хушрӯ наздитата биё, қатиш гав за, бигӣ ҳаму телефонша. Телефонша бигиру? Ҳо, ус ҳами телефонша бигӣ, усуш кори мо, мо худмон туғрӣ менемша. Майли, ота. Мешава? Ҳозир мерам. Майли, ай пай корша. Эй, фаромӯш накунӣ ба, телефонша, ҳами телефонша бигӣ мегум. Фаҳмидӣ? Ма ай пай кор бори хонаша. Майли, тез ка бира. Ота? Ола, бача. Ота. Э, омадӣ. Чӣ хеле, ота? Хуб, биё, сози, бача, хуби. Гирифтӣ, гирифтӣ. Отаҷон, ман гапи шуморо рад накардам, ота. Чо кардӣ? Ҳамин раҳ рафтесам ки рафтеса будам ки як духтари хушрӯра дидам. Чо кардӣ ба? Анаку, ота, айдумш рафтан гирифтам ки як ҳамун духтар дар як чокӣ даромад. Хай, ба номроша гирифтӣ, номроша? Дар як чокӣ даромад, ота, ман май хафош рафтам, даромадам. Номроша гирифтӣ, номроша? Ота, номроша неку. Хай. Телефонша гирифтам. Нигоҳ ки, айфон ай. Чӣ?